зимини баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯ аз ҷониби кормандони раёсати кофткови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ зани 47-сола шаҳрванди ҷумҳурии мардумии Чин Ҷен Ли Чин ҳамчун гумонбар дар савдои одамон дастгир карда шуд. номбурда аввалҳои моҳи июни соли равон бо роҳи фиреб ба боварии ҷавондухтарони тоҷик даромада бо баҳонаи дар шаҳри Дубайи Аморати Муттаҳидаи Араб бо кор таъмин намудан аз ҳисоби худаш чипта ва раводид харидорӣ карда онҳоро мехост санаи 15 июни соли 2022 ба шаҳри Дубай интиқол диҳад. бо гирифтани маълумотҳои оперативӣ кормандони милитсияи нафари ба ҷомеа хавфнокро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе боздошт намуданд. дар рафти тафтишот маълум гардид ки гумонбар мақсад дошт ҷабридагонро ба шаҳри Дубай ба назди як нафар шарикаш равон намуда аз ин ҳисоб фоида ба даст орад. вобаста ба кирдорҳои ҷиноятӣ боздошт гардида аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Фирдавсӣ дар асоси моддаи 130 илова 1 яъне савдои одамон кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.